салом Макс, лутфан барои хариди маҳсулоти расонаӣ бирав. чӣ шуд, Макс? барои маҳсулоти расонаӣ чиро интихоб намоям? ин худаш чӣ аст? саволи хуб, Макс. узр ки пештар нагуфтам. маҳсулоти расонаӣ ин муҳтавои муайяни фароғатӣ ва шиносоӣ мебошад. мо албатта метавонем иттилооти саридастиро истифода барем, аммо маҳсулоти расонаӣ муҳтавои мураккабест ки аз қисмҳои расонаии гуногун иборат аст. мо метавонем каме сабт, каме садо, каме навори аниматсионӣ ва қисме аз сценарийро бигирем ва ҳоло шумо навори омӯзишӣ оид ба саводи расонаиро тамошо доред. агар танҳо матнро бигирем, фарқ надорад ки он хурд аст ё дар шакли лангриди калон, эҳтимол маводи журналистие ба даст орем ё танҳо як хабар. бар илова, ин маҳсулот ба монанди маҳсулоти муқаррарӣ аз ҷиҳати сифат фарқ мекунанд. маҳсулотро эҳтимол намедонем ки агар он гаронтар бошад, то куҷо сифати беҳтар дорад. дар расонаҳо низ комилан вазъ чунин аст. маслан дар таркиби муҳтавои расонаии фароғатӣ, клипҳо, силсилаҳо, филмҳо, наворҳои хандаовар, филмҳои тасвирӣ ва аниматсияҳо. дар таркиби маҳсулоти садоӣ, мавод барои радио, реклом, барномаҳои фароғатӣ, хитпараду мусиқӣ. дар таркиби маҳсулоти журналистӣ, мақолаву хабар ва тадқиқот низ дохил мешаванд. эҳтимол бенавору садо бошанд. инчунин аз навору садо ва дигар форматҳо иборат буда метавонанд, аммо асос ин сужаи хуб аст. дар таркиби реклом, муҳтаво барои таблиғи маҳсулот ё хизматрасонӣ, одатан наворҳои хурдакаку кӯтоҳ, баъзан реклом тавассути филмҳои калон, силсилаҳо ва ба монанди инҳо пеш бурда мешавад. ҳамаи инро ту чӣ тавр истеъмол мекунӣ? дӯстон, маҳсулоти расонаиро чӣ гуна истеъмол кард? Набояд ҳамон як маҳсулоти расонаиро истеъмол намуд, бояд маҳсулоти гуногунро истеъмол кард. агар инсон танҳо гӯшт истеъмол намояд, пас ӯ фақат ғизои сафедаву оҳанро мегирад, вале миқдори кифояи калсий, витамини С, қанд ва ғайраҳоро ба даст овардан наметавонад. аз ин рӯ, инсон бояд маҳсулоти гуногун истеъмол кунад: ширӣ, меваю сабзавот ва сафедаҳо. инчунин инсон бояд маҳсулоти гуногуни расонаиро истеъмол намояд, то ҳамеша аз хабарҳои охирин бохабар бошад, ҳаёти худро ҷолибтар кунад, дониш ва илҳомро аз ҷое ба даст орад. набояд хабарҳоро танҳо аз як расона хонд, танҳо як шабакаи телевизиониро тамошо намуд, танҳо як радиоро гӯш кард, танҳо бо як забон иттилоотро гирифт. ин моро маҳдуд месозад. дар маҷмӯъ, истеъмоли дурусти маҳсулоти расонаӣ ба тафаккури интиқодӣ шабоҳат дорад. шумо чӣ гуна маҳсулоти расонаиро истеъмол менамоед? биёед акнун бевосита ба худи дарс гузарем.